салом бинандаҳои азиз, мо дар ноҳияи Хӯросон қарор дорем, дар маконе ки мақомоти ноҳия ва кишвар барои онҳо хаймаҳо тақдим карда ва замин барои сохтмон. ҳамин гуна хаймаҳо барои сокинон низ тақдим шудааст. мо дар хонаи як пиразан, хаймаи як пиразан бо чанд наберааш қарор дорем. шароито чӣ хел аст? шароитамон ин ҳами хаймаҳоро додам. бо ин ҳами хӯроквориша таъмин кардак. ҳама чизи таъмин ҳамон рӯзи ҳодиса чӣ хел дошт? се шавда берун мондем хай нами дукон хай ҷафтан як қурбият олотонда як душонда сатон. бо таҳар ҳукумат омад, давлат омад, бо ҳами гудукор нами хоначаро дод, бо ин ҳами соимон касёна ҳамаҷи бо шишти. аввал болои ма чӣ буданд? бо инҷо ки замин тақсим карданд, бо инҷо омаданд. Холас яка чанд солаед шумо? 76 сола. ҳамин зери хайма зиндагӣ кардан чӣ хел бошад? Хаяк охи чилгум ҳеҷ гил ман нестам. И хони мара на давлат вайрон кард, на полиса вайрон кард, на ҳукумат вайрон кард. Амраи худо шиду и хона вайрон шид, хай намир додам.